дарак медиҳад ки дар рақобат миёни ин ду тим футболбозони шаҳри Турсунзода бо ҳисоби 2-0 ғалаба карда буданд ва акнун бозии ҷавобиро хоҳем дид ки бо кадом натиҷа ҷамъбаст мешавад. инҷо ҳуҷуми бозигарони Истиқлол қатъ мешавад, аммо мавҷи дуюмро дарҳол роҳандозӣ мекунанд. Соиров партофти ту ба сӯи ӯ ва зарбае ки мехост дар ин ҳолат иҷро кунад Шервонӣ Мабадшоев. инам гурӯҳи мухлисони ашаддии дастаи Регартадаз аст ки барои мову шумо нишон дода истоданд. баъд аз эълони озмуни беҳтарин мухлисони дастаи Регартадаз дар қатори мухлисони дастаҳои дигар хело ва хело фаъол шуданд. ирсоли тӯбро мебинем. Шарафҷон Солеев зарбаи ӯ ва дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад. албатта зарба на он қадар қавӣ буд, аммо бисёр дақиқ ба гӯшаи поёнии самти рости дарвозаи Николас Тошич зарбаро равон кард Шарафҷон Солеев. бозигаре ки узви тими миллии кишвар аст, вале ин маротиб Гела Шакиладзе ӯро ба тими миллии кишвар ҷалб накард. Шарафҷон Солеев ирсоли ту ба сӯи ӯ. вазъияти хатарнок метавонад бошад. бале, зарба ҳам ҳаст, аммо зарбаи фримпонг на он қадар қавӣ буд. Шервонӣ ва Эҳсон гоҳ-ноҳгоҳ ҷойи худро иваз мекунанд дар хати ҳуҷум. гоҳ Шервонӣ ба хати нимовза мефарояд ва гоҳ ҳолати дигар. инҷо вазъияти хатарнок аст. акнун фурсат ва голи аввалро бозигарони Истиқлол ба ҳадаф мерасонанд. ҳуҷуми хатарноке ки тавассути канори рост роҳандозӣ шуд ҳисобро дигар мекунад дӯстони гиромӣ ва Шервонӣ Мабадшоев дар дақиқаи 21 рақобат ҳисобро 0-1 кард. 20 дақиқа Регартадаз тоб овард, аммо дар дақиқаи 21 ба дарвозаи худ гол сар дод. биёд як бор дигар ҳолатро бубинем. партофти тавили тӯб ба канори рост. инҷо Бахтиёр Халандаров аз мубориза берун монд ва партофте ки иҷро кард Метью Миллар Ҷорҷ. Шервонӣ Мабадшоев онро ба гол табдил дод. бозӣ дома меёбад дӯстони гиромӣ. акнун метавонам бигӯям ки ҳисоби умумии рақобат 2-1 аст. фурсати навбатӣ барои бозигарони Регартадаз ҳам мумкин пайдо шавад. зарбаро мебинем, бартараф мешавад, аммо мавҷи дуюми ҳуҷум. боз як зарбаи дигар ва чӣ гуна ҳолати хатарнок буд дар ин лаҳзаҳо. хело зарбаи хубе зад Шуҳрат Элмуродов. дарҳол Регартадаз бо ҳуҷуми хатарнок ҷавоб мегардонад ва қариб буд ки дарвозаи ҳарифро рахна ҳам кунад. Алишер Ҷалилов дар назди тӯб. ирсоли тӯбро мебинем, аммо ин вазъият бартараф шуд. хуб, зарбаи кунҷи дигар ҳоло ба фоидаи дастаи Истиқлол. ирсоли тӯбро мебинем ва ин ҳолатро Пани Мануэл бартараф кард. Борте Аквае. ирсоли тӯбро мебинем. тӯбро қабул мекунад Шарафҷон Солеев дар ин ҳолат. паси ӯ ба қафо Асилбек Темиров. пас ба марказ Шуҳрат Элмуродов. қоидаи бозӣ дар ин ҳолат акнун вайрон шуд. хуб, ҳатто мумкин аст аз ин нуқта албатта зарбаи рост ҳам иҷро карда шавад. Шарафҷон Солеев ва Саид Мухторазимов дар назди тӯбанд. Саид Мухторазимов зарбаи ӯ ва дарвозабон бармегардонад. ин маротиб беҳтар буд зарбаи задаи Саид Мухторазимов назар ба оне ки дар ҳолати қаблӣ мо дидем. 2 дақиқа вақт илова шуд баъд аз хотимаи вақти асосии қисми якум. ирсоли тӯбро мебинем. зарба иҷро шуд ва ин ҳолат бартараф мешавад, аммо мавҷи дуюми ҳуҷумро ҳам диданамон мумкин. пас ба канори чап. ирсоли навбатии тӯб ва дарвозабон тӯбро аввалин шуда ба дасти аммо тавре дида мешавад. довар қоида вайронкуниҳоро ба эътибор намегирад.
вазъияти хатарнок аст дар ин ҳолат. Ин вазъиятро дарвозабон Пани Мануэл бартараф кард. дар бозии якум миёни ин ду дастам беҳтарин футболбоз маҳз Пани Мануэлро эътироф карда будам, зеро хело хуб бозӣ карда буд ӯ. бартарии ҳудудӣ Истиқлол чандон афзалият надошт нисбат ба Регартадаст. аммо чун гуфтем аз имконияти худ истифода бурд. ин боис бар он шуд ки мову шумо ҳолатеро бубинем ки акнун аз ҷамъи ду бозӣ ҳисоб 2-1 аст. иҷозат дода шуд. зарбаи навбатии ӯро мебинем ва дарвозабон ин ҳолатро чӣ гуна бо мушкилӣ бартараф кард. Николас Сошич бори сеюм зарбаи рости бозигарони Регартадастро бартараф мекунад ва дарҳол баъд аз баргардонда шудани ин зарба Бахтиёр Қаландаров кӯшиш кард ки имконият пайдо кунад, аммо дифоъгари Истиқлол ба ӯ имкон надод. бозии бисёр хубу ҷолибро ҳар ду даста воқеан пешниҳод дорам. Қаландаров аз нав тӯб ба хати ҳуҷум равон карда шуд. инҷо муборизаи Фримпонгро мебинем. талоши ӯ давом дорад. Фримпонг хело хуб аст дар ҳамин гуна муборизаҳо. пас ба канори чап Осман Касим ирсоли тӯб ва ё зарбаи ӯ. дақиқтараш инҷо акнун зарба ҳам гуфтанамон мумкин. Истиқлол муваффақ шаванд ҳатман имкониятҳои дуюму сеюму чоруму зиёд аз ин ҳам ба вуҷуд меоранд. аз ҷумла мисле ки ҳоло дида истодаем ва инҷо офсайд ҳам будааст. дӯстони гиромӣ, туп боз ба ихтиёри бозигарони дастаи Истиқлол баргашт. вазъияти хатарнок метавонад бошад ва ин ҳолатро Бахтиёр Қаландаров бартараф мекунад. андаке шояд баъд аз ин бархурд осеб ҳам гирифт Бахтиёр. ба дастаи дӯстдоштаи худ мухлисӣ ҳам карда метавонам. Фримпонг паси бисёр хуб медиҳад ба канор. инҷо вазъияти хатарнок аст, аммо ин ҳолат акнун бартараф шуд. Мэтью Миллар Ҷорҷ бо тӯб гузариши футболбози австралиягиро мебинем. вазъияти хатарнок аст ва дар ин ҳолат умуман зарбаи хато мезанад Димитр Митков, ҳуҷумкунандаи марказие ки аз кишвари Булғористон аст. бубинед имконият чӣ гуна хуб аст барои ӯ, аммо ирсоли тӯбро мебинем. вазъияти хатарнок аст ва чӣ гуна фурсат буд барои бозигарони дастаи Истиқлол дар ин лаҳза. боз ҳам Димитр Митков. дӯстони гиромӣ, Шурат Элмуродов паси ӯ хело хуб. дигарбора Саид Мухтор Азимов ба канори чап тӯбро баргардонд. ирсоли навбатии тӯбро мебинем. вазъияти хатарнок аст ва дар ин ҳолат хело хуб худро нишон медиҳад Николас Сошич. фурсати беҳтарин барои бозигарони Регартадаст. ҳоло мебинем таркибороие ки тавассути канори чап роҳандозӣ шуд. Шурат Элмуродов, Саид Мухтор Азимов ва ҳамчунин Осман Касим иштирок карданд. бубинед тӯбро дар ҳолати аввал аз дасташ раҳо мекунад Сошич, аммо дар кӯшиши дуюм мегирад тӯбро ба дасти худ. Мединев ба эътибор гирифта шуд дар лаҳзаи қаблӣ. боз як зарбаи хатарноки дигар, аммо ин ҳолатро бартараф мекунад дарвозабон Пани Мануэл. Шервони Мабадшоев зарба зад дар ин ҳолат. хело зебо инҷо ҳаракат кард Фримпонг, паси ӯ Саид Мухтор Азимов. боз ҳам пас медиҳад ба Фримпонг. ҳуҷум давом дорад. зарбаро мебинем. бисёр хатарнок буд, аммо ин зарбаро ҳам баргардонд Николас Сошич. боз ҳам ин гуна ҳунарнамои зебои Сошич вақте дида мешавад ба хотир меояд анамон финали ҷоми конференсияи футболи Осиё дар соли 2017 вақте Истиқлол муқобили Алқува Алҷавия, яке аз бошгоҳҳои маъруфи футболии кишвари Ироқ ки бештар бо номи Air Force ҳам маълум аст, вазъияти хатарноки навбатӣ акнун бо иштироки бозигарони Истиқлол аст ва Рустам Соиров зарба мезанад. аммо тавре мебинем зарбаи ӯ баланд рафт. умуман дар ҳамин лаҳза бозии бисёр хуби Мэтью Миллар Ҷорҷ ва Алишер Ҷалиловро ишора карданамон мумкин дар рафти ҳамин ҳамла. нафарони дигар дар ҷаримагоҳ ҳастанд. ин вазъият бартараф шуд, аммо ҳоло ба пуррагӣ на. аут ба фоидаи дастаи Истиқлол аст. навбатиро ба вуҷуд меорад.
خیلی خوب باز هم اینجا بازیگران رگارتاداس حرکت میکنن اما با این خاتمه نمییابد هجوم. پرتافت نوبتی توپ رو میبینه و دروازه‌بان توپ رو هرچند در کوش یکم از دستش رها کرد اما این حالت رو برطرف نمود. وضعیت استانداردی با اشتراک بازیگران دسته استقلال و حتی دروازه‌بان نیکولاس سوشیچ رو هم ببینید که این لحظه ها با داخل جریمه‌گاه حریف اومد. دیگر چیزی رو انتظار شدن ممکن نیست. پرتافت توپ نه اونقدر خوب است. این حالت برطرف میشود و باز هم بازیگران استقلال موج دوم هجوم رو میخوان رو اندازی کنند اما دروازه‌بان قهرمانی نشان میدهد پانی مانوئل. سوشیچ برگشت دوستان گرامی چون که با تاخیر افتادن بازی جوابی در نیم نهایی ممکن است در تقویم بازی فینالی هم تغییرات وارد شود و پانی مانوئل در این لحظه نیز بسیار عالی بازی میکند. حسابی دو بازی یعنی بازی رفت و برگشت 2-1 است با فایده دسته رگارتاداس. از صفهای بازیگران برداشت نمیکند و کارت زرد و علیشیر جلیلوف. تیبور گرفت. بازیگران رگارتاداس میخوان هجوم تشکیل کنند. پرتافت توپ با سوی بختیار قلندرов است. این هجوم حالا برطرف نشده. باز هم برخوردی بین بازیگران رو میبینیم و در این حالت ببینید باز هم نفهمی با وجود آمده ایستاده است و کارت سرخ با بازیگری دسته استقلال. کارت سرخ با بازیگری دسته استقلال در این لحظه داور از میدان خارج میکند بازیگر این تیم رو. متیو میلر جورج با خطا راه داد و شاید از تو هم استفاده کرد. انجام بازی امروز بحث و مناظره ها و جنگ و جنجال های بزرگ رو با وجود آورده است. این لحظه ها اکنون از میدان ایگور چریفچنکو رو با فکرم خروج میکند داور. برای آرام کردن با میدان وارد شده بود سرمربی دسته استقلال. نیکولاس سوشیچ هم دستای خود را آرام کرده ایستاده است. بحث ها را خیلی طولانی کرد و در نتیجه گویم همین حالت بعدا میان بازیگران هر دو دسته تنش های زیاد با وقوع پیوست. خب انا اینجا دیدم میتوانید که چگونه بر مقابل شهرزاد محمدیف با استفاده از قوای خود با قفس سینه اش ضربه میزند متیو میلر جورج، یعنی هدفمندانه اینجا ضربه زد. و کارت سرخ بکار میشود با او کارت زرد نشان میدهد داور. اما دوستان گرامی اما جالب این است که لکه 6 دقیقه خاتمه یافته تا 102 دقیقه ادامه، یعنی بر علاوه آن 6 دقیقه 6 دقیقه دیگر نتوانست به فینال برآید. نبرد بسیار پرشده با اشتراک دو دسته صاحب نام فوتبال کشور از جام بازی رفت و برگشت 2-1 با فایده دسته رگارتاداس خاتمه یافت و این تیم اکنون به فینال میبرد و آنجا با غالب جفتی روشن و خوجند روبرو میشوند. بینندگان عزیز و ارجمند بسیار سپاس میکنیم که طول این مدت ما را همراهی کردید. از ورزشگاه تلخ آرنا شهر ترسون‌زاده گزارش مذکور را گروه ایجادی تکنیکی شبکه‌های تلویزیونی ورزش و فوتبال پیشنهاد شما کردند. در نزد میکروفون شورای پرویز محمد امین بود و تحت راهبری کارگردان ضیاءالدین سفرов این گزارش را ما برای شما تهیه کردیم. تا دیدارهای دیگر صحتمند و پیروز باشید. خیر.